ҳамасола дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон чун дар дигар шаҳру навоҳии мамлакат бахшида ба ҷашни истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи кушоди футболи хурд барои дарёфти ҷоми ширкати миллии Формула 55 баргузор мешавад. Имсол низ мусобиқаи мазкур давоми 10 рӯз дар шаҳри Кӯлоб бо иштироки 16 даста аз ташкилоту идора ва муассисаҳои давлативу хусусӣ роҳандозӣ гардид, ки дар фарҷом дастаи ғолиб ва дигар ҷоизадорон муайян ва аз ҷониби дастандаркорон қадршиносӣ карда шуданд. Бинобар иттилои сардовари мусобиқа Комилҷон Боимуродов, ин тадбири варзишӣ бо риояи низомномаи тасдиқнамудаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати баргузории мусобиқаҳои футзал гузаронида шуда. Мақсади асосӣ ин пеш аз ҳама ҳарчи бештар ҷалб намудани ҷавонон ба варзиш ва тарзи ҳаёти солим ва инчунин дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ оид ба футболи хурд арзёбӣ карда мешавад. Дар бозиҳои ниҳоӣ сараввал барои дарёфти мақоми сеюм дастаи ҷамъияти савумӣ кушодаи фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Кӯлоб ва дастаи роҳат таксӣ нерӯозмоӣ карданд. Бозии мазкур барои мухлисони ҳар ду даста басод ҷолибу хотирмон сурат гирифт ва футболбозон тавонистанд, ки дар вақти асосӣ ва иловагӣ чорголӣ ба дарвозаи ҳамдигар ворид намоянд. ғолиби бозии мазкур танҳо баъди иҷрои силсилазарбаҳои пеналти муайян гардид, ки дар ин нерӯсанҷӣ дастаи роҳат таксӣ ғолиб омада мақоми сеюмро соҳиб шуд. барои ишғоли мақоми аввал ва дарёфти ҷоизаи мусобиқот дастаҳои ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сахӣ ва дастаи маҷмӯаи варзишии хадамоти алоқа таҳти унвони чортан вориди майдон шуданд. ҳар ду даста барои ба даст овардани ҷоми ширкати миллии Формула 55 аз дақиқаҳои аввали бозӣ ҷаҳду талош карданд. дидори мазкур барои дастаи чортан басо бобарор оғоз шуда онҳо ба задани ду гол дар нимаи аввали бозӣ даст ёфтанд. дастаи рақиб низ чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон дод, вале ба задани гол шарафёб нагардид. дар қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи маҷмӯаи варзишӣ пурра бартариро ба даст гирифта боз 8 голи дигари беҷавобро ба дарвозаи рақиб ворид намуда ҳамин тариқ ғайричашмдошт бо ҳисоби 10-0 дар финали мусобиқа ғолиб гардид. мусобиқаи футболи хурд ҷоми Формула 55 дар шаҳри Кӯлоб бо иштироки 16 даста аз тамоми ташкилоту идораҳои шаҳр шуда гузашт ва дар ин мусобиқа шумораи зиёди мухлисон иштирок доштанд. хеле шумо дида истодаед бисёр ба як ҳаяҷони хуб дастаҳои худро мухлисӣ карданд. 4 дастаи пурқувват ба даври финалӣ баромаданд, ки хеле ки шумо шоҳид будед бозӣ бисёр як бозии ҷиддӣ гузашт. ғолибонро кубок, тӯҳфаҳои хотиравӣ аз ширкати миллии Формула 55 тақдим карда шуда истодааст. дар маросими қадршиносӣ чорабинӣ бори дигар таъкид гардид, ки чунин мусобиқаҳо бо иштироки васеъи дастаҳои футболи хурд минбаъд дар ҳар як иду ҷашнҳои миллӣ аз ҷониби ширкати мазкур роҳандозӣ карда мешавад. нахуст барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани ин чорабинӣ аз ҷониби сарпарастон ба як қатор масъулони ин мусобиқа сипоснома ва тӯҳфаҳо дастрас карда шуд. ҳамзамон ба дарвозабон, ҳимоятгар, ҳамлавар ва беҳтарин футболбози ин мусобиқа низ тӯҳфаҳои инфиродӣ ва ифтихорномаҳои дастандаркорон тақдим гардид. сипас баъд дастаи роҳат таксӣ барои ишғоли мақоми сеюм нишону ифтихорнома, тӯҳфаҳои хотиравии дастандаркорон ва ҳамзамон дар вазъияти тантанавӣ ҷоизаи пулӣ ба маблағи 3555 сомонӣ тақдим гардид. дастаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сахӣ низ ҳамчун иштирокчии финали мусобиқа, ки мақоми дуюмро ба даст овард аз ҷониби дастандаркорон бо медалу мукофотҳои қадршиносӣ карда шуда дар вазъияти тантанавӣ бо маблағи 4555 сомонӣ сарфароз гардиданд. дар ниҳоят дастаи ғолиб маҷмӯаи варзишии шаҳри Кӯлоб таҳти унвони чортан бо нишони ифтихорнома, тӯҳфаҳои инфиродӣ ва маблағи пулии 5555 сомонӣ сарфароз гардиданд. ниҳоят дар вазъияти тантанавӣ ба дастаи ғолиб ҷоми ширкати миллии Формула 55 дар соли ҷорӣ тақдим карда шуд.